ассалому алайкум дӯстони азиз, он нафароне ки моро аз YouTube тамошо мекунанд, барои ҳама шумо салому паём мефиристем ва аз он хурсанд ҳастем ки видеои пешнаи мо ба шумо писанд омад, тамошо кардед, дар шаҳрҳо андешаҳои хешро навиштед. Бароятон сипос мегӯем ва ин ҳафтаи бисёр хубу хушро бароятон муборак мегӯем. Ин ҳафта бигзор як ҳафтаи хуб бошад барои шумо ва тамоми нақшаҳое ки шумо кашидаед дар ин ҳафта ҷомеъ амал пӯшанд. имрӯз низ мо бароятон ду навори бисёр ҳам ҷолибро мегузорем. дар ҳамин ду навор мо муаммоҳои бисёр ҳам муҳим дар ҷомеаи имрӯзии Тоҷикистонро баррасӣ намудем. иҷора нишастан ин як муаммоест ки қариб шояд ҳар як нафари мо ба он дучор омада бошем. Он нафароне ки ҳоло дар Русия ҳастанд, ҳама муҳоҷир ҳастанд, ҳама дар иҷора мешинанд ва дар Тоҷикистон низ он нафароне ки аз музофот мебиёянд барои хондан, барои кор ҷо надоранд, иҷора мешинанд. ва медонед аз ҳама дардовар чи аст? Дардовар он аст ки вақте ту дар хонаат нишастаӣ ва соҳиби хона мебиёяд, мегӯяд ки хез аз хона рав, дигар ман ин хонаро ба дигар кас медиҳам. ва боз аз ҳама дардовар он аст ки ин муаммо ба сари як зан бошад. яъне зане ки шавҳараш партофта рафтааст ва ӯ дигар наметавонад ки ҷой пайдо кунад. акоҷон, камакак сабр кунед. Ман бемор будам, нав ба кор баромадам. охир ман бо ин ду кӯдак ба куҷо меравам? хоҳарҷон, ман дигар сабр карда наметавонам. хонаро холӣ кун. чо кард духтарам? барои чӣ гирия мекунӣ? моро соҳиби хона пеш карданд. гирия накун, ҳозир ман ҳамашро мефаҳмам. ҳалаш. акоҷон, ман ваъда медиҳам, кор мекунам, ҳатман бармегардонам. Ман бемор будам, кор карда натавонистам. хоҳарҷон, илтимос, хонаро холӣ кун, тамом. инсоф ҳам дар кор кун, камакак инсоф кунед акоҷон. Не, ман дигар инсоф карда наметавонам. алайкум ассалом. тинҷи аст ин хоҳарро аз хона ронда истодед? охир 2 моҳ шуд пули иҷораро намесупорад. бечора ба ду кӯдак ба куҷо меравад? камтар вақт дед ёфта медиҳед охи он пула? ростӣ ман дигар вақт дода наметавонам. ман 2 моҳ иҷропулиро медиҳам, монед зиндагӣ кунад. Не, намешавад. ман аллакай хонаро ба дигар кас иҷора додам. ҳамсоя, камтар одамгириям дар кор ку, инсоф кунед. гӯш кунед. агар шумо одамгарӣ дошта бошед ба хонаи худатон баред. ман дигар вақт дода наметавонам. тамом. мебарам. хоҳарҷон, рафтем, то хона ёфтан дар хонаи ман зиндагӣ мекунед? хоҳарҷон, шавҳаратон дар куҷо? шавҳарам зани дигар гирифта аз хона баромада рафтааст. чӣ қадар марди беинсоф будааст, наход фарзандаи худа партофта баромада зан гирифт. салому алайкум. салому алайкум. шӯраҷон, чӣ хайр? ассалому алайкум ҳамсоя. ассалому алайкум. саломатитон аст? кай омадед? корон аст тинч? як ҳафта шуд. тинҷӣ бахайр? ҳамин хоҳар як хона поёнтар иҷоранишин, соҳиби хона аз хонаш пеш кардааст. хостам то хона ёфта наша дар хонаи ман зиндагӣ кунам. хона накубед. хонаи ман холӣ. ман бо оилам дар хориҷа зиндагӣ мекунам. ҷиддӣ мегӯед? ҷиддӣ аз ростӣ мегӯям. ягон сум дар кор нест. ҳамн дарахтҳо офтӣ ҳам мешавад. бениҳоят кори хуб мекунед. ба ҳаёт як модар умед мебахшед. ҳамсоя, хоҳарҷон, шумо зиқ нашавед. агар як дар баста бошад, худованд ҳатман як дари дигарро барои шумо боз мекунад. барака ёбед акоҷон. раҳмате калом. биёед шинед, ман шумо хонаи нишон медиҳам. рафтем. биёед бачаҷон, биёед. мо умед мекунем ки дар кишвар, дар Тоҷикистон ҳамин гуна ҷавонҳои банангу номус ва нафароне ки ору номус доранд зиёд ҳастанд ва хусусан занҳое ки бехонаву дар ҳастанд, онҳое ки шавҳарашон партофт рафтааст ва дар як моҷаро, дар як муаммо қарор доранд, онҳоро бо хона таъмин мекунанд. хуб, ҳоло як навори дигарро бароятон пешниҳод мекунем ки ин низ дар Instagram, TikTok хеле тамошои зиёд гирифт ҳафтаи гузашта. ин ҳамон қисмати дуюми падарро ба куҷо барем аст. яъне
дар ин ролик ки дар видеои пешин мо гуфта будем ки падар вафот карданд, дар ин видео ба таври ғайриинтизорӣ падар зинда мемонад ва аз беморхона ӯро ба куҷо мебарем, ин як муаммои асосӣ мешавад. ҳоло як видеои бисёр ҳам ҷолиб омода шудааст ва дар охир бо як гардиши аҷибе падарро ба куҷо бурдан муайян мегардад. марҳамат, ҳоло метавонед тамошо кунед ва хулосаҳои хешро бароред ва албатта вобаста ба ин мавзӯъ, вобаста ба ҳамин мавзӯи видеое ки ҳоло пешниҳод мекунем ва вобаста ба он мавзӯе ки ҳоло бароятон пешниҳод намудем, андешаҳои хешро метавонед дар шарҳ нависед. гӯш кунед, ман эътироф мекунам ки нисбати падарам ноадолатӣ кардам, лекин иҷозат диҳед ман марги падарама, мурдии падарама аз хона бурорам ва бо ҳамин кор гуноҳамро ҷуброн кунам. ако, ман дар ҷомеа номи калон дорам. одем ба ин ҷамъият бошам, ёру дӯстони зиёд дорам. ӯй, агар мурдаи падарро аз ҳавлии ман набарорем, ҳамаи онҳо ба ҳоли ман механданд. духтурҷоно, гӯш кунед, вай ҳамкори мо камтар хато кардааст. падари шумо зиндаам. раҳмат, мебахшед, худоро шукр. мебахшед. вай як каси дигарро ба падари шумо иваз кардааст. ана ин дорухар. ҳамин доруҳоро зудтар биёред. хуб, раҳмат духтур. раҳмат духтур. беҳтарин. худоро шукр. падар зинда. ташаккур. навбати ман мехарам. навбати ту. ако, худо оҳадро шунид. акнун ҷуброн мекунӣ. дадаамро ба хонаи ту мебарем. не, ба хонаи ту мебарем. ту як одами калоншаванда, як одами байни ҷамъият, дӯстони зиёд дорӣ ва бо дӯстонат наханданд. ман гуфтам мурдаи падарро аз ҳавлии ман мебарорем. баҳс накун. баҳс кунед, аз барои худо шарм асте. ин чӣ хел муносибат? падар зиндаан, хурсанд шавед? инсоф доред ё не? ту худат агар инсоф дошта бошӣ, падар хонат бар? охир хонаи ман иҷора, ду утоқи хурд, боз ҳам дар ҳафтум ошёна. ман дадама хона мебарам. саида, хоҳарам. то даме ки ман зиндаам, ҳеҷ кас ҳаққу ҳуқуқ надорад, ҳатто ҳар сеи шумо бародарон ки нисбати падару модарам ин гуна бераҳмӣ кунед. шарм ба шумо ки ба ҳамин қадар меҳрубониҳои падар бераҳмона ҷавоб додед. ман духтарам, аммо аз шумо дида мардтарам. дӯстони азиз, ҳамин ду видеое ки мо барои шумо пешниҳод кардем ва ин ду видео ҳафтаи гузашта дар тикток, инстаграм, фейсбук гузошта шуда буданд. хеле тамошои зиёд гирифтанд ва шарҳҳои зиёд навишта шуд, ба ҳамдигар хеле зиёд фиристоданд. яъне муаммои ҷомеаи мо аст. имрӯз мо дар ҷомеа дорем ҳамон нафароне ки воқеан дар зиндагӣ ба муаммоҳо гирифтор мешаванд, хона надоранд, иҷорапулӣ дода наметавонанд, бемор мешаванд ва дар болои ҳамин муаммо боз шавҳарашон онҳоро тарк карда меравад. ва мо бояд аз қабили ҳамин гуна инсонҳое бошем ки ба ҳамин гуна мардум, ба ҳамин гуна шахсон дастиёрӣ дароз кунем, онҳоро аз дасташон гирем ва барои ободии зиндагишон кӯмак карда бошем. ин албатта як рисолати инсонии мо аст. ва ролики дуюм ки падарро ба куҷо мебарем, шумо аллакай тамошо кардед. ҳамин гунаш воқеан шахсони беномус ҳастанд. беҳтар он аст ки онҳо падари хешро ба хонаи пиронсолон баранд. яъне ҳамин муаммо байни се бародар ҳамеша сар мезанад. яъне падарро ба куҷо барем? ҳама аллакай безор шуданд. дар як хонаи яке модар ва дигарон намехоҳанд ки падарашонро ба хонашон баранд ва дар ниҳоят духтари хона мегӯяд ки ман падарамро ба хона мебарам. яъне ин як албатта
як нидо ҳаст, як садое ҳаст ки бояд мо фарзандон имон дошта бошем, хуб номус дошта бошем ва волидайни хешро эҳтиром кунем. бо ҳамин умед дӯстони азиз, мо навори имрӯзаро дар ютуб анҷом мерасонем. бароитон таҳсияти хонаводӣ таманно мекунем. Сарбаланду пирӯз бошед. ҳамеша моро тамошо кунед ва пайгирӣ кунед.